омадӣ хуш омадӣ лайкаку таби бинам аба ча ҳастиам ҷуда имрӯз бардури азиз 7 январи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш ки мада чирои кардагиам ва чира имрӯз гап мезанам. дар имрӯза видео бардури азиз мошини Mercedes сечка ҳастай хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Кӯлоб шаҳри Исор хонаҳои заминӣ гарини зурайники шаҳри Кӯлобда шаҳри Исорда квартири арзон ҳастай дар ноҳияи Ёвон шаҳри Кӯлоб шаҳри Турсунзода шаҳри Норак ва як квартири арзони дига ҳастай дар шаҳри Ваҳдат. қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 65000 сомониш мега. бардури ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминира 538000 рублда бихарен. хоҳиш мекунем бардури азиз видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунен. барои пешравии канали мо як дона лайкира бишкунен. касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен. анака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ana babijon, labay. mashinora didin? Ha, didim. Şirkati Baxtiyor Bahramjon در Rossiya. در anamin borhoyi ki Tojikiston meoyan, bozori Sadavot va Lyublino jam meshavad. Borhoyi ki bo dar gird atrofas hamma ro'ygon jam'ovari meshavad. Hamin borho ro baroy Tojikiston ovardan ku az ruyi vazn با insof برگزاری کرده می شود. آن وقتی که برها آمد با تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر می شود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گردد با عموما ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان برها تقسیم می شود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گارانتیا. بله. هی میبره حکای باباش شما فهمیدین اینه رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. یک پیاله چای نو یا چایник چای لیمونچوی در پشتون بگیریم. بردوی عزیز ویدیو امروز را تا آخرش تماشا کنین. خشوگشنه گپ میزنم. بردوی عزیز مرسدس سچکا ابیومنی سالی برآمدش 1998 سالای سوزش وریش گاز بنزین کار میکرده ابیوم موتورش 1.8 لیترای کاروبکش مکانیکا 7 ماه حجت داره. بردوی عزیز 7 ماه تو میتونه که بگیری و کتگی کنی بگردیده. بردوی عزیز میگه کاروچی ماشین یگان عیب نداره میشینی فقط های میکنی. آدرس شهر قرغونتپا ساوخوزی ترمنستان دا بدای نرخ ماشین بردوی عزیز 70000 سومانی. کسی خریدار باشین با معامله میشیده. بردوی عزیز خیلی گفتم انا سالش 1998 سال ابیومنی انا نرخش 70000 سومان. ماشین در شهر پختار بوده یعنی که قرغنده ساوخوزی ترمنستان دا. نمره تلفنش از زنگ زده مصلحت کنید. бардури азиз мегзарем ба дим элони имрӯза як хонаи фасони дига мо дароӣ кардагиам. бардури азиз бо диққат гӯш кунен ҳам суратошай ҳам видеошай. оз ман суратоша масол қати суратош маълумотша гап мезанам ба видеорам кардагиай. бардури азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи қитъаи седабадай назди нефтибаз гуфтагиай. 5 сотиқ заминаи седархона кардагӣ дарунаш ремонт кардагиай. овсвеч мега ҳастай ҷатор 100% гирди хона маҳкам кардагӣ. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. бардури азиз ба ғишти пухта вардоштагиан хонара мақсад ҳама чизи чораш места. дута кондисионер стиралка бочкаи об бо насосаш антенна бо базаш телевизор дора. бардури азиз стенка дора кухни бо столошай холодильникам доштай. бардури азиз нархи хона 206000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мешава. маълумотша дар бар экран нависагим. бардури азиз суратоша гап задам. ҳозир ана соҳиби хона видео кардагиай бо худаш гап задагиай. бо диққат гӯш кунен. Салому алейкум раматулло. Инаи тарафи кучаи тараф боло мерав. И тарафи барои калона ягон 100 метр зиёдтарака примерно мақсад. Иш дароза насиб боша иншоалло мебароем. Чиай? Наҷи ҳаволи насиб кара иншоалло 5 сотиқай. Наҷи 5 сотиқа мақсад. неҷа ам бассейнка даги ҳам болоша кат иншоалло худованд хоста боша. хеле ҳавли мақсад чия? се дар хонаи кухни баня чиса
неҷа алохона, неҷа анҷомхона, уш туалета мардона ва занона, неҷа иншоалло мем чиза мемонхона дарш ай қисми берин кадаги сарира. Не мемонхонамон 15 ба 13 неҷа ягон чиза ки анҷом панҷом мемондаги чизо. иншоалло худо хоста бошад дохили хона медурем. неҷа да насиб боша кухняй неш баня ҳай иш спальня иш хона мақсад хоб. бардои азиз ҳами рекламара гап мезанам, ана як пиёла чой бизанен, ман ози рекламара буд мекунам. дӯстони азиз, компаниякай баха компаниякай рӯзиқила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московскии област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меоранд. ако беҳтарин инсонам бардои азиз коруборшон мақсад ҳами коруборай беҳад мақсад чанд сол шид ки дар ҳами коруборан нарша гуфта ки 8000 рубл бугу агар занг бизанӣ бугӯ ки номеро ай канали Сауду Теҷи гирифтам шумо да скидка мекунам. бардои азиз мегзарем ба 3 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунен. бисёри бардои ғарибӣ хоҳиш карданд ки квартираи арзон аз ноҳияи ёвон шава бимонен. ина марҳамат гӯш кунем бардои азиз. як бародар квартираи арзон мара рӯй кард аз ноҳияи ёвон. маълумотша гап мезанам бардои азиз, ҳам суратш ҳастай ҳам видеош ҳастай. бо диққат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон пеши балнисаи кӯҳнада. дом 4 этажа. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 52 квадратни метрай. ремонташ нав кардагия бардои азиз, ремонти замонавӣ кардагиай. фақат бардои азиз пула миёри мети медрои зиндагӣ мекунӣ. масъалаи ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем мега термос ванна ҳоҷатхона доштай. бардои азиз қариби мақсад ҳами хонада қариби домда қариби квартирада балниса, садик, мактаб, бозор ва дигар чизо бардои азиз наздикай. квартира ҷои беҳтарин дай бардои азиз, ана срочни бояд савдош куна. нарша гуфта ки 290 000 сомонӣ бугӯ. 290 000 сом бардои азиз. касе харидор бошен, ина номерои Тоҷикистон шам астай, номерои Россияш дам астай, номерои Россияш да WhatsApp дора. фақат шумо занг бизанем мегӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷи гирифтам. масъалаи нарх шиқати бо шумо да савдо мекуна. ана ака бардои азиз мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. 4 миллиона тамошо карди сабурши шеринар лайк аю додан бирур. бачаюча мада лайк монма блогерам. бардои азиз як квартира фасони беҳтарин агап мезанам бовар ки сумешид ҳози хидмаи харидимаш да. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ҳами ҷигари Кӯлоб айда. шаҳри Кӯлоб до бардои азиз дар ҳами ҷигари Кӯлоб, яъне ҷои зур да карочи. дом 8 этажа. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад бардои азиз. дом 8 этажа, духонага 4 этаж да 51 квадратай. ремонтш бардои азиз замонавӣ гизара, ана мисол гизалаш будай ба дараҷаи олишай, мақсад ремонташ фасон. масъалаи ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош шартномавӣ будай. ҳуҷҷатоша шартномавӣ кардагӣ будиян.
полни расчёт кардагӣ бардуи азиз ҳамин ҳуҷҷатҳо шартномаде мақсад полни расчёт кардагӣ мактаби 5 бозорча садики 7 наздикай транспорт бардуи азиз ҳамин пеши дом қати мегзара мошин мақсад ҳамин такси любойчиам пеши дом қати мегзаштай точкаи зурай бардуи азиз шаҳри Кӯлоб ҳамин ҷигари Кӯлобда нархаш 250,000 сомонӣ вар ки беҳтарин нархае 250,000 сомон бардуи азиз шумо метавонед ки анами квартираи фасони беҳтарина бихарен маълумотша дар баре ки нависагин бардуи азиз номерои телефонаш ватсапам дора ҳамин хамегум чақчақ накунам бо намешавада мефорам қаттон чақчақ када гап занам бардуи азиз анами хонаи дешен қарор дорад дар шаҳри Исор деҳаи Уртабыз шаҳри Исор шаҳраки Шарора деҳаи Уртабыз 2 сотиқ заминай 2 дар хона кардагӣ бардуи азиз хонаҳо ремонт дора мега соҳиби хона маълумот дагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора деҳаи Уртабыз 2 дар хона ана свет об мисол мактаб ҳуҷҷат доштай мега нархаш 65,000 сомонӣ аввали видеора гӯш кардӣ гуфтам ки хонаи заминӣ ҳастаи 65,000 сомон вале бисёрат гуфтем ки барои просмотр шида дурӯғ гуфтесай не шеринар ман чизе аст конкретнияй ина 65,000 сомон ҳозир занг биза успед кардӣ бихараш бачаё ча мегзарем ба 6 элони имрӯза лимончое азадам миге ки хобуд набара квартираҳои арзон дагзаштем бисёри бардурои ғарибӣ ай Россия гуфтанд ки квартираи арзон ай шаҳри Турсунзода бимон гап нест бардуи азиз ҳамин бисёри подписчикои ман ай ғарибӣ тамошо мекунанд мара гарини дастгирӣ мекунанд лайк меҷиқан комментияра менависанд бародари азиз меҳнати мо барои шумо меҳнати моро қадр кунед як дона лайк ам биҷиқениш як дона лайк як комментияра бинависед савду тиҷи бигӯ ту метонӣ бародари азиз квартира дар шаҳри Турсунзода 1 микрорайон як хонага 4 этаж 35 квадрат дом новостройка ана квартира без ремонт коробка бародари азиз нархаш 149,000 сомон 149,000 сомон касе харидор бошем бо савдо мешава ремонташ коробка дар ин видео лимончой гуфтесам боли бисёри бардро меган ки оли қанда ёфтем лимон та наёфтем неки бардрои азиз квартира дар шаҳри Норакай кӯчаи Дилбарда духонага 1 этаж 48 квадрат домои пешинои бардрои азиз хона нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот дагия ки хона дар ҳолати хуб қарор дора яъне ки ҳолатш беҳтарин буда бардрои азиз ана срочни фурӯшиай нархаш 200,000 сомон чӣ ки дар аввали видео гуфтам квартира ҳастай дар шаҳри Норак ина марҳамат ку подписчикои норакӣ ҳастем бардрои азиз ку комментияр да бинависен ай ҳамин Норак подписчик дорум ё не 200,000 сомон бардрои азиз ҳамин квартирара занг бизанем харем дар видеои пешина гуфтам ки подписчикои ваҳдатӣ дорум ё не ҳамин бисёр бардро ай ваҳдат ба пеш ваҳдат сити ҳам хеле нависам бардрои азиз ина як квартираи дига бо барои ҳам бардрои мисол барои шерои нари ваҳдат ёфтем квартира бардрои азиз дар шаҳри ваҳдатай кӯчаи аз зикиров кардагиай як хонага 2 этажа 45 квадрат домои пешина квартира ремонт дошта соҳиби квартира маълумот дагия ки пажаркай ана пешина бочкаи ятонаҳа доштай насос доштай кухни гарнитур доштай бардрои азиз кондисионер термос ову мисол свет ҳамаш пастяйнияй хулоса ҷои беҳтарин дай нархаш 220,000 сомонӣ занг зада маълумоти бештара бигирем бародари азиз видеои хонаҳои фурӯшӣ тамом шид яде комментияре фасон ҳам мехонем баъд хайрихиш мекунем дар видеои пешина навистам ки агар комментияре фасон бинависен ман дар видеои дигари рекламатон мекунам и бародар нависае ки акай ачкидор ачкиёта аренда наметӣ як тӯй дарафтан дар кор мехонем янги комментияре дигариша нависае ки бародар як хеле гап мезанӣ ки خیال میکنم درسی ادبیات در شیشتگیام میگم گوشت کنم بسیار وقت میگم که همین کافه تلخ بزنن میریم اکو سوسته ای اکا نویسته که اکا چای نمیشوه یا که توق کافه در پیشمان مانیم
хай биё ака газ бензин давгзарем ки комментария бисёр шид нависае ки ака гапат надорум чақчақ мекунӣ гӯшом мехӯра якам гриппи сахт будай нависае ки ма грипп нашам гуфта ана лайка ба пӯсти лимон задам бач хайнам хеле бардуи азиз комментариёро хонданӣ набудам просто дар комментария менависанд ки ака комментариёро мехонӣ мегам мо роҳат мекунем мега боварк мебарем ай хирсандира мега хелеш бароям бардуи азиз ака дар охири видео чӣ хела як мисол ба азурем куиҷа бароям я дусе комментария фасона барои шуморо мехонам ки мисол каме ҳам боша ҳами видеои мо ҳаловат бибарена як камтарак ҳам боша хирсан шем бардуи азиз ҳамин меҳнати мо барои шумо ай бардуи азиз мо ҳам хеле анамхе омӯхта шудагем вақти видео карданда камкам барои шуморо чақчақ мекунем камкам шӯхӣ мекунем ки шумо мақсад ҳами видеои мо дар омаден зиқ нашенда айз ами хирсан дар омаден хирсан барен бардуи азиз хай ҳаста ҳамхе бардуи ки ана зиқ медроян хирсан мебуроян ҳам видеои мо хай бардуи азиз ҳамхе гапзанида омӯхта шудагем ягон гапи паста баланд гуфта бошам бардуи азиз пешаки ай ҳамат бахшиш мепарсам худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша ана касе ки дар ғарибӣ қарор дорем бардуи азиз худованд шуморо ҳам нигаҳбон боша дар ин хинакиҳо кисиҳотон пири пил боша ва кофеи наздик боша бардуи азиз агар реклама дошта бошен замин хона квартира ин ҳамин номерои май дар ватсап шурӯъ кунед мо барои харидоро дар видеои дигари рекламаи киногиш мекунем хай ака лайк комментарияро фаромӯш накунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.